салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. эҳтиромона хоҳиш мекунем дӯстони азиз наворо то охир тамошо кунед ва паҳн кунед, то ки ҳама бубинанд. Як эълони хело муҳим мебошад. хонаи ин акамон дар ватан сӯхта, тавони сохтмонашро надорад. аз мову шумо дӯстони азиз хоҳиши кӯмак хостанд. касоне ки хоҳишманди кӯмак кардан доранд, дар ҳамин рақамҳои Сбербанк ба номи Умаров Мунаввар чанд суме зӯратон мерасад. дӯстони азиз, хайр кунед. иншоаллоҳ дар ин кори хайр ба шумо Аллоҳи меҳрубон баракати хайр медиҳад. ва касоне ки хоҳишмандик аз наздик бо ин бародарамон суҳбат кардан мехоҳанд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд ва маълумоти бештарро метавонед бо ин рақамҳое ки мебинед дар рӯи экран дастрас намоед. хонаободу сарбаланд бошед дӯстони азиз. хатогӣ бошад, аз ҳамаи шумо узру бахшиш мехоҳам. Tamam. Tamam. Jo. İş soran, şans soran. Ne yuş sıkta gaynem ki. Yani tiri ya da natucu kiviş ana itira poli. Mafhumi kamerayı çok poli sıkta gay sarıcı bulu. Sarıgon çinmiş var. Şan hamsa. Niş kasıkta gay. İsmi polimekanize короче. Себе фофа да кофе начинает. Я терзат кафедай.